салом ба ҳама. Пас аз муҳорибаи беҳтарин бо шумо шабакаи накаутиҷӣ барои бехобии ма лайка дареғ намедорем ва зангулачара боша ҳамчун бонус тӯҳфа мекунем. дар ҳақиқат шаб хоб нарафтам. ҳозир боша мо сар мекунем. рафтем. чӣ хеле ки ба ҳамагон маълум буд, набарди асосии ҷанг миёни Макс Холлоуэй ва яи Родригес баргузор гардид ва ҷанговарон як набарди беҳтарина барои тамошобинон пешкаш карданд. ҳамин тавр бо қарори яковузаи доварон 49-48, 48-47, 48-47 дар ин муҳориба Макс Холлоуэй ғалабаро ба даст овард. аммо пас аз муҳориба пои яи Родригес мисли занбур газидагӣ бар ин дарҳол варам кард. яи Родригес аз беморхона дар прямой эфири худ дар инстаграм аз ҳама мухлисони худ миннатдории худро баён намуд ва гуфт ки ин муҳориба муҳорибаи даҳшатангезе буд. пас аз набард Макс Холлоуэй Конор Макгрегорро ба ҷанг даъват кард ва гуфт ки мо омодаем бо Конор набард кунам. агар шумо низ ин ҷанга дидан хоҳем, пас дар комментария нависен кадомиша мухлисӣ мекунен. ҳамчунин хотиррасон мекунем ки ин муҳорибаро Конор Макгрегор дар хонаш ана ҳамин тавр тамошо дошт. пас аз турнир президенти UFC Дана Уайт фикру андешаҳоша дар бораи ҷанги асосии турнир баён кард ва чунин гуфт: Холлоуэй беақлай. Ма ба Холлоуэй гуфтам ки ӯ девонаи ҳақиқӣ аст. ма фикр кардам ки ӯ пас аз ин гуна лоукикҳо дар пояҳояш рост истода наметавонад, аммо ӯ оромона аз қафас баромад. албатта бо гуфтаҳои Дана Уайт ман ҳам рӯзиям. инсон чӣ гуна метавонад пас аз ин гуна лоукикҳои даҳшатовар боз бо пояҳои худ роҳ равад? ана инро маҳорати баланди варзишӣ ва ҷанговари ҳақиқӣ мегӯянд. тамоми мухлисони Макс Холлоуэйро бо ин ғалаба табрик мекунем. агар мухлисони Макс Холлоуэй дар шабакаи мо бошанд, ҳатман дар комментария нависен. барои меҳнатҳои моро дастгирӣ кардан лайка мисли лоукикҳои яи Родригес занен, то ки видеоҳои мо дар тренди YouTube бошанд. худтон эҳтиёт кунед то видеоролики навбатӣ. хайр.